дар забони тоҷикӣ 35 ҳарф ва 30 овоз мавҷуд буда. Аз онҳо 6 тош овози садо. Айнура Қурбонова донишҷӯи соли дуввуми факултаи филологияи тоҷики донишгоҳи омӯзгорӣ 2 сол пеш аз Туркманистон ба Душанбе омад. Мехоҳад забони тоҷикиро омӯзад ва баргашта дар ватанаш тарҷумонӣ кунад. Айнура тоҷикиро ёд гирифтааст, вале ҳанӯз душворӣ мекашад. Баъди хатми донишгоҳ ман в Туркменистан мерам. С таджикским дипломом можно там найти работу. Мне нравится Таджикистан. Я раньше видела по телевизору, как здесь красиво. Здесь море есть красиво. ҳамроҳи Айнура Қурбонова садҳо донишҷӯи туркман ба Тоҷикистон омаданд ва 1000 нафарашон дар донишгоҳи омӯзгорӣ таҳсил мекунанд. Ба 13 факултет шомил шуданд ва теъдодашон назар ба соли гузашта 3 баробар зиёд аст. афзоиши донишҷӯёни туркман донишгоҳро водор кард ки китоби махсус барояшон чоп кунад. китоби нави забони тоҷикӣ барои гурӯҳҳои туркманӣ чоп гардид. Дар Туркманистон барои муаллимон имтиёзҳои хеле хуб аст. Агар дар шаҳр кор кунанд то $900 ва агар дар деҳот кор кунанд то $600-700 онҳо музд мегиранд. сабаби рӯ ба Тоҷикистон овардани донишҷӯёни туркман ки бо либоси миллии худ ба дарс меоянд, зоҳиран сатҳи таълим дар донишгоҳҳои Тоҷикистон набудааст. қисме ройгон таҳсил мекунанд, садҳо нафари дигар солона то $500 месупоранд. Дар ватанашон харҷи яксола аз $4000 ҳам мегузарад. таҳсили хориҷиён дар донишгоҳҳои Тоҷикистон падидаи нав нест, вале афзоиши якбораи шумораи онҳо то кунун кам мушоҳида мешуд. айни замон 2500 хориҷӣ дар донишгоҳҳо таҳсил мекунанд ва аксарияти онҳо ё дар донишгоҳи тиббӣ ва ё дар донишгоҳи омӯзгорӣ ҳастанд. Шодмон Ятим, Мирзонабӣ Холиқзод, Озодӣ, Душанбе.